ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. Нашри навбатии барномаи иттилоъоти ахборро аз телевизиони Тоҷикистон манзури шумо мегардонем. Дар студия бо шумо Марҷона Шарифзода. созмони Гелап дар гузориши Global Safety Report радабандии кишварҳои амнтарини оламро дар соли 2025 тартиб додааст ки дар ин ҷадвал Тоҷикистон дар мақоми дуюм қарор гирифтааст. бори чандум дар солҳои охир аст ки дар ин радабандӣ Тоҷикистони мо ба қатори кишварҳои амнтарин махсусан аз лиҳози сайругашти шабонаи шаҳрвандон ва сайёҳон шомил мешавад. яъне шаҳрвандон худро дар кӯчаву хиёбонҳо комилан дар амну осоиш ва зери ҳимояи давлат эҳсос мекунанд, ҳатто зимни гаштугузорҳои шабона. ин натиҷа гувоҳи он аст ки кишвари мо дар партави сиёсати хиратмандонаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба як мамлакати воқеан амн ва орому осуда табдил ёфтааст. вақте ки Тоҷикистон дар сафи 10 кишвари амнтарин дунё қарор мегирад, ин дастоварди давлат ва мояи ифтихори ҳар як шаҳрванд аст. амнiyatu суботи ҷомеа, муҳити орому осуда ва меҳмоннавозии тоҷики мо имрӯз ҳамчун арзишҳои воло дар сатҳи ҷаҳонӣ эътироф мешаванд. ҷой гирифтани Тоҷикистон дар чунин радабандӣ баланд сатҳи боварии мардум ва эътимоди ҷаҳонiyonро ба кишвари мо боз ҳам қавитар месозад. Тоҷикистон сарзамини амният, ваҳдат ва зиндагии орому осуда аст. Тоҷикистон ташаббускори як қатор масъалаҳои муҳим дар арсаи байналмилалӣ, аз ҷумла нақши зеҳни сунъӣ дар фароҳам овардани имконоти навин барои рушди устувор дар Осиёи марказӣ мебошад ки аз ҷониби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суханронӣ дар мубоҳисаҳои умумии иҷлосияи 79-уми Маҷмӯи умумии Созмони Милали Муттаҳид 24 сентябри соли 2024 пешниҳод гардида буд. гузориши ҳамкорони мо. дар шароити муосири ҷаҳонишавии илму техника, аз ҷумла технологияҳои иттилоотӣ ва зеҳни сунъӣ бо суръати кайҳонӣ пеш меравад. имрӯз фаъолияти тамоми соҳаҳои гуногуни ҳаёти ҷомеа маҳз тавассути технологияҳои иттилоотӣ коммуникатсионӣ рушд менамоянд ва пешрафти ҳар бахш дар мисоли илму маориф, иқтисод, тандурустӣ ва амният бо технологияҳои коммуникатсионӣ пайванди ногусастанӣ дорад. бо дар назар гирифтани ин дар қатори дигар ташаббусҳои ҷаҳонии ҷумҳурии соҳибистиқлоли мо 25 июли соли 2025 Маҷмӯи умумии Созмони Милали Муттаҳид қатъномаи махсусеро зери унвони нақши зеҳни сунъӣ дар фароҳам овардани имконоти навин барои рушди устувор дар Осиёи марказӣ ки аз ҷониби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суханронӣ дар мубоҳисаҳои умумии иҷлосияи 79-уми Маҷмӯи умумии Созмони Милали Муттаҳид 24 сентябри соли 2024 пешниҳод гардида буд, бо иттифоқи оро қабул намуд. خیلی کردم باور است که وابسته با جهانشوی کشورها جمهوری تاجیکستان نیز یک چند مرحله ها رو براه مانده است. از جمله قبولی استراتژی رشد ذهن سنوری در جمهوری تاجیکستان برای دوره تا سالهای 2040 و همزمان با تشبث حکومت جمهوری تاجیکستان در اجلاس 79 سازمان ملل متحد هنوز سال 2024 نقش ذهن سنوری پیشنهاد گردیده بود. و باعث سرفرازی است که 25 ایول سال 2025 خدمه مخصوص اسامبله گنرالی سازمان ملل متحد تحت عنوان نقش ذهن سنئی در فراهم آوردن امکانات‌های نوین برای رشد استوار در آسیای مرکزی قبول گردید. خدمه مذکور کشورهای آسیای مرکزی را متحد نموده باعث خوشحالی است که مرکز ذهن سنئی منتخبی در شهر دوشنبه تأسیس داده می‌شود. ذهن سنئی دستاورد بزرگ انسانیت در عصر 21 به شمار رفته، آن اصولهای کار، آموزش و حیات هر روزه انسان را تغییر و مؤثرتر می‌سازد. ذهن سنئی این فناوری است که با کامپیوترها و سیستم‌ها قابلیت اجرا کردن وظیفه‌های در پیش می‌گذارد که قبلا تنها انسان‌ها می‌توانستند آنها را اجرا کنند. به مانند شناختن صدا، عکس، متن، قبول قرارها و حتی پیشگویی رویدادها. هدف اساسی ذهن سنئی این به سیستم‌ها آموزانیدن قابلیت‌های فکر کردن و آموختن است. اصلاً ذهن سنئی به کم کردن قوه مهنت توسط تکنولوژی مساعدت می‌نماید. یعنی کار بیشتر توسط تکنولوژی رقمی و کامپیوتر اداره و عمل می‌گردد که آن را به اصطلاح انسان در داخل کامپیوتر نیز نام می‌برند. در عصر 21 تکنولوژی رقمی و ذهن سنئی باید ما همچون واسطه پیشرفت کارکرد و انتقال معلومات وارد گردیده است. ذهن سنئی با قابلیت خودکارسازی، پیشگویی خطرها و تحلیل مرکب در تامین امنیت سهم بی‌نظیر دارد. آن نه تنها ثمراناکی را بلند می‌بردارد، بلکه خطرها و دقیق‌های بلند را معین می‌نماید. مثلا در محافظت از حمله‌های کیبری، سیستم‌ها با مانند دارک تریس تهدیدها را در وقت واقعی آشکار کرده آنها را پیش از رسانیدن ضرر
خط менамояд. Инчунин технологияи блокчейн барои сабт ва нигоҳдории бехатарии маълумот истифода мешавад. қатномаи нав ҳамчунин механизмҳои асосии истифодаи муассири технологияҳои зеҳнии сунъиро барои таъмини рушди устувор дар Осиёи марказӣ муайян мекунад. яке аз чунин механизмҳои пешниҳодшуда таъсиси маркази минтақавии зеҳнии сунъӣ дар шаҳри Душанбе мебошад, ки он ба ҳамоҳангсозии раванди татбиқи барномаҳои муштараки марбут ба зеҳни сунъӣ дар Осиёи марказӣ мусоидат хоҳад кард. дар воқеъ амалӣ намудани ин тадбирҳо ба таъсиси низомҳои бехатар бо эътимод ва боварибахши зеҳни сунъӣ мусоидат намуда, мувозинати байни танзим, навоварӣ ва механизмҳои худидоракунии дохилиро таъмин карда барои дигар минтақаҳои ҷаҳон намунаи ибрат хоҳад буд. аҳли заҳмати хоҷагии тухмипарварӣ ба номи Эргаш Султонови ноҳияи Дӯстӣ дар майдони 625 гектар кишту парвариши зироати гуногунро ба роҳ монда дар таъмини бозорҳои кишвар саҳми муносиб мегузоранд. чун ҳамасола дар мавсими имсолаи ҷамъоварии ҳосили пахта деҳқонони хоҷагии мазкур аз аввалинҳо шуда дурнамои истеҳсоли пахтаро ба пуррагӣ иҷро намуданд. идомаи мавзӯъ дар гузориши Саидшоҳи Муродалӣ ва Искандари Саид. хоҷагии тухмипарварӣ ба номи Эргаш Султонови ноҳияи Дӯстӣ аз умраи хоҷагиҳое мебошад, ки ҳамасола аз ҳисоби кишту кори зироати гуногун, ки вобаста ба талаботи бозори истеъмолӣ мебошанд, ҳосили фаровон гирифта, дар таъмини амнияти озуқаворӣ саҳми арзанда мегузоранд. самти асосии фаъолияти хоҷагии пахтакорӣ буда, бо мақсади беҳдошти сатҳи иқтисодию иҷтимоии саҳмдоронаш масъулин ба кишту парвариши тамоми зироату маҳсулоти аввалия афзалият медиҳанд. аз масоати умумии заминҳои корами хоҷагӣ дар майдони 350 гектар навҳои серҳосили пунбадона кишт гардида, дар қидаҳои алоҳидаи хоҷагӣ ҳамарӯза 540 нафар чинакчиён ба ҷамъоварии ҳосили пахта машғул мебошанд. бо гарм омадани боду ҳавои имсола, кишоварзони хоҷагӣ ба номи Эргаш Султонов аз ҳосилбандии майдонҳои пахтазор қаноатманд буда, ин мавсим аз аввалинҳо шуда дар ноҳия нақшаи ҷамъоварии ҳосили пахтаро, ки 25 сентинерӣ аз ҳар як гектар буд, ба пуррагӣ иҷро намуданд. дар бригадаи 40 гектар замини пахта дорам. то имрӯза 102 тонн пахта чиндем. ин ҳоҷ бо дар саҳро ҳосил фаровонай то ахири чиниша удадорӣ гирифтем ба 30 сентинер имсол ҳосили пахтара бирасонем. ба иттилои саҳмдорони хоҷагии мазкур, айни ҳол дар саҳро ҳосил фаровон буда, деҳқонон имкон доранд то охири мавсими ҳосилгундорӣ даҳо тонна иловагии ашёи хом ҷамъоварӣ намоянд. дар хоҷагии тухмипарварӣ Эргаш Султон мо имсол 350 гектар кишти пахта гузарондем. нави флеш эдиса мебошанд. ҳозир чӣ хеле ки шумо дидаистен, мо пахтаи дуюм чинака чиндаистем. деҳқонони хоҷагӣ ба номи Эргаш Султонов дар самти кишту парвариши сабзавоту полезӣ низ таҷрибаи пешқадам дошта, ҳамасола бо истеҳсоли садҳо тонна сабзавоти барвақтӣ ва дигар нав маҳсулоти кишоварзӣ дар таъмини фаровонии бозори ноҳия ва берун аз он саҳми муносиб доранд. мавриди зикр аст, ки чун ҳамасола дар ин шабу рӯз майдонҳои караму гулкарам, лаблабӯи сурх, сабзиву пиёз ва дигар зироати ниёзи аввал дар ин хоҷагӣ нашъунамои хуб гирифта, деҳқонон аз дастранҷи имсолаи худ ҳосили фаровонро интизоранд. Саидшоҳи Муродалӣ, Искандари Саид, ноҳияи Дӯстӣ, Ахбор. соли равон дар ноҳияи Ванҷ дар майдони 41 гектар боғи нав бунёд карда шуд. имсол дар баробари васеъ кардани имкониятҳои истеҳсолӣ фаровонии ҳосил дар саҳро ба назар мерасад. бо назардошти ҳамин зиёдшавии истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ пешгӯӣ мегардад. Наврӯзшоҳи Азизулло мавзӯъро идома медиҳад. ин имкониятҳои табиӣ дар ноҳияи Ванҷ барои истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ ва беҳсозии зиндагӣ ба таври намунавӣ истифода мегардад. ҳамин гуна заминҳои талу теппаи санглох аз ҳисоби имкониятҳои васеъи табиии обёрӣ ва ба гардиши кишоварзӣ дароварда мешавад. истеҳсоли меваҳои дорои сифати баланду таъми лазиз, чормағз ва сабзавоту ғалладонагӣ самти асосии фаъолияти кишоварзони ноҳияи Ванҷро ташкил медиҳад. имрӯз ҳадафи меҳнаткашон ба он равона карда шудааст, ки раванди кишту парвариши зироатро ҳарчи бештар ба шароити кунунии иқлим мутобиқ гардонанд ва самаранокии заминро баланд бардоранд. масалан ин мавзеъ 4 сол қабл макони бекор хобида буд.
баъди баровардани сангҳо аз ҳудуди замин дар майдони 3.5 гектар боғ бунёд гардид ки имрӯз аллакай ба ҳосил даромадааст. гузарондани корҳои фаҳмондадиҳӣ ва фаъолияти якҷояи деҳқонони соҳибтаҷрибаю мутахассисони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Ванҷ ба васеъшавии имкониятҳои истеҳсолӣ ва баландшавии ҳосилхезии замин мусоидат намудааст. дар маҷмӯъ соли 2025 дар ҳама шаклҳои хоҷагидории ноҳияи Ванҷ дар майдони 41 гектар боғи нав бунёд гардидааст. агар шабонарӯзӣ меҳнат накунӣ чӣ вақт худ дар ҳамин коҳистон дар ҳамин замини санглох аз вай ҳосил гирифта наметавонӣ. ванҷи ману ганҷи ман гуфтан ҳамин ба ҳамон маъно дуруст аст, чунки агар меҳнат кунӣ дар ванҷ ҳамаи чиз ҳосили деҳқон ба даст меорӣ, ҳамаи меваи тозаву тара қоқша ба савдо бароварда метавонӣ. ҳоло майдони умумии боғ дар ноҳияи Ванҷ ба 1050 гектар баробар шудааст. себ, мурутунок, туд ва чормағзе ки кишоварзони ноҳияи Ванҷ истеҳсол мекунанд, дар бозор талабгорони бисёр дорад. бо назардошти ҳамин, ҳамасола аз ҳисоби заминҳои бекорхобида имкониятҳои истеҳсолӣ васеъ карда мешавад. бо аз натиҷаи меҳнат бисёр хурсандем ки мо порсол ҳамин боғ навниҳол буд, як 7 тонн ҳосили хуб гирифтем. боғҳои мо бисёртар себ асту чормағз аст. асосан ана ҳамин ду намуди меваҷоти мо бисёр харидорои зур дорад. асосан ки гирем ҳамасола ҳамин сатҳи иқтисодии мардум ба ҳамин чиз бисёр вобаста, ҳаминро диққати махсус медиҳанд ва сари вақт ҷамъоварӣ мекунанд ва мефурӯшанд. имсол дар ҳама шаклҳои хоҷагидорӣ дар ноҳияи Ванҷ дар майдони 1458 гектар кишти зироати гуногуни кишоварзӣ гузаронида шудааст. меҳнати пайваста, риояи агротехникаи парвариш ва обу хоки мувофиқ имкон медиҳад ки хоҷагидорон ҳосили баланд ба даст оваранд. аз ҷониби дигар маҳсулоти кишоварзие ки дар ин ноҳияи Бадахшон истеҳсол мегардад, дорои сифати баланду таъми лазиз аст. шуғли асосии мо зироаткорӣ ва боғдорӣ мебошад. мо дар заминҳои назди ҳавлигӣ ва заминҳои корам асосан лӯбигиё ва картошка кишт менамоем. аз 50 сотиқ замин мо 3 тонн лӯбиё мегирем. зироатҳоро мо ҳамаро захира мекунем. аз бозор мо ягон чиз харидорӣ намекунем. ҳамаи чиз аз меҳнати мана дасти хидмат. истифодаи заминҳои талу теппаи кӯҳистон, обёрию ба гардиши кишоварзӣ дар овардани майдонҳои нав ва гирифтани 2 то 3 ҳосил аз як қитъа намунаи асосии саҳмгузорӣ дар таъмини амнияти ғизоии кишвар дониста мешавад. зеро дар Ванҷ меҳнат шараф ва осудагии оила унвон мегардад. имсол аз зиёдшавии тавлиди маҳсулоти кишоварзӣ мужда дода мешавад ва сокинони кишвар аз себунок, чормағз, тути хуш ва сабзавоти гуногуни истеҳсолнамудаи меҳнаткашони ноҳияи Ванҷ ком ширин хоҳанд намуд. наврусӯҳ Азизулло, Искандари Саид, Садриддин Иброҳим, Ванҷ, Ахбор. бештар аз 13 солаи соҳиби истиқлолӣ дар кишвар 2550 километр роҳҳо таъмир ва навсозӣ шуда. ин омил ба пайвастани минтақаҳо равобити бидуни танаффузи воситаҳои нақлиёт, гардиши тиҷорат ва некуаҳволии мардум заминаҳои мусоид фароҳам овард. аз нақшаҳо вобаста ба навсозии роҳи балҷувон сари хосор ки идомаи талошҳо ҷиҳати ноил шудан ба ҳадафи раҳоӣ аз бомбасти коммуникатсионӣ аст, ҳамкоранамон гузориш шумода намуданд. таваҷҷӯҳ намоед. дарозии роҳ аз маркази ноҳияи балҷувон то деҳоти сари хосор 75 километр аст. барои дар шароити кӯҳсор тайин намудани ин масофа бо дар назар доштани талаботи бехатарии ҳаракат дар роҳ ҳамагӣ 1 соат вақт лозим аст. вале мардуми сари хосор, сайёҳон, меҳмонон ва дигар нафарони ба ин минтақа сафаркунанда ин ҷодаҳоро давоми аз 4 то 5 соат убур мекунанд. соати 5-6 хистагим омадем соати 7 ки дар ҳамин қади ҳамин сангов истодагем. Дига ба ҳамун марказа расида натонистем. Ина мошини вайрон шуда. Иқа вақте ки дар ҷамо чиз мекунем, мумкин ай маркази ноҳия Қирғам бирем, Душанбе бирем. ин ҳолат дар мавсими барфу борон ба гузашти рӯзҳо табдил меёбад. то ҳар иштирокчии ҳаракат дар роҳ аз хатарҳои ба вуқӯъ пайваста ба нуқтаи ниҳоии саломат бирасад, ба эътидол омадани вазъ дар мавзеъҳои хатарборро шабу рӯз интизор мешаванд. ҳама вақт хина раҳ нест, не ки бо
وقتی بهار دا اوسیل میشوه بو این زمستون دا مود بو خیلی بو خینتر میشوه دا رفتن اومدن بر مرکز بسیار خین میشوه خیلی بو ماشین کلان بو نم 66 اورالو این ماشین مو دیگه رفتن نمیکنه. جاده‌های کوهی و فاصله نزدیک به نشیبی‌ها، ریزش خاک و سنگ و عبور آب‌های در نتیجه باران بلند شونده برای پیوستن مردم به مرکزهای شهر و نواحی مانع می‌گذارد. این مسیر با وضع اجتماعی و اقتصادی ساکنان نیز تأثیر جدی می‌رساند. پیوستن با مرکز ناحیه توسط جاده‌های هموار و معاصر و انتقال سریع مال و محصولات برای مردم منطقه سری خاصار افسانه و حقیقت آن آرزویی بود که آینده نزدیک عملی خواهد شد. جناب اولی برای عبودیمو سنگ اساس مونده است. تمام مردم خرسنده ما هم از اون جمله خرسندیم که برای ما رحم شود. سنگ اساس برای بنیاد راه بلجوان سری خاصار از جانب پیشوای ملت محترم امام علی رحمان سنه 11 سپتامبر گذاشته شد. این مسیر اهمیت جمهوریوی دارد. تجدید و به حالت خوب در آوردن آن به نیکو احوال ساکنان و شناسایی جهانگردان از موضع‌های سیاحی و تاریخی ناحیه بلجوان نقش کلیدی می‌گذارد. تطبیق لایحه مسافه راه را از 75 کیلومتر به 54 کیلومتر برابر نموده رفت آمد به مرکز و جماعت و دهات بدون تنفس تامین می‌گردد. مسیر بلجوان سری خاصار با پهنای 10 متر بنیاد شده. در روند ساختمان پل‌های ماشین‌گذر، تکیه دیوارهای آهن و بتونی، ساحل بندی، قبورهای آبگذر، نصب جویبارهای کنار راه، دیوارهای حمایوی و خط روشندهی به نقشه گرفته شده است. در صحیفه نوبتی همکاران ما شما را با خبرها از خارج کشور آشنا می‌سازند. ҳукуматдорони ҷумҳурии мардумии чин ба рушди зеҳни сунъӣ аз давраи мактаб таваҷҷӯҳи ҷиддӣ медиҳанд. аз 1 сентябри соли равон дар шаҳри Пекин барои хонандагони мактабҳои ибтидоӣ ва миёна омӯзиши зеҳни сунъиро оғоз намуданд. мактабҳо метавонанд курсҳои алоҳидаи зеҳни сунъӣ ташкил кунанд ё онро ба дарсҳои информатика якҷоя намоянд. дар ҳамин сол ҷумҳурии мардумии чин мақсад дорад ки китоби сафедро оид ба истифодаи зеҳни сунъӣ барои соҳаи маориф нашр кунад. ҷумҳурии мардумии чин кайҳо боз кӯшиш мекунад дар рушди зеҳни сунъӣ пешсаф бошад ва таваҷҷӯҳи махсус ба ин соҳаи нав пас аз он зиёд шуд ки стартапи чини DeepSeek нейросистемаеро пешниҳод кард ки ба қавли таҳиягаронаш ба тарҳҳои пешрафтаи ширкатҳои амрикоӣ баробар аст, аммо барои кор захираҳои ҳисоббариро камтар талаб мекунад. дар натиҷаи боришоти шадид ва омадани сел дар шаҳри манипури ҳиндустон манзилҳои истиқоматӣ дарахтон ба пуррагӣ хароб гаштанд. ин ҳолат боиси қатъ гардидани ҳаракати нақлиёт дар чандин маҳаллаҳои аҳолинишин шуд. ҳукуматдорони маҳаллӣ мегӯянд ки айни ҳол корҳои бартарафсозии оқибатҳои офати табиӣ идома доранд ва гурӯҳҳои наҷотдиҳӣ барои кӯмак ба мардуми осебдида сафарбар шуданд. ширкати технологии амрикои Neuralink бори нахуст ба майнаи инсон имплантат мегузорад ки бинои инсонро барқарор мекунад. тавре соҳибкор ва муассиси ширкати мазкур изҳор дошт, чип аввал бояд қисман дарки визуалиро барқарор кунад. бо мурури замон чунон ки таҳиягарон интизоранд, технология сифати коркарди тавсифҳоро беҳтар мекунад ва истифодабаранда метавонад рӯшноиро инфрасурх ва ультрабунафш бинад. дар натиҷа дастгоҳ метавонад барои онҳое ки ҳатто аз лаҳзаи таваллуд нобиноянд биноиро то ҳадде барқарор кунад. санҷишҳои аввал дар охири соли ҷорӣ ба нақша гирифта шудааст. با مقصد баланд бардоштани сифати омодасозии сарбозони ояндаи ватан баҳри хизмати ҳарбӣ ва ҳамзамон омавият бахшидани намудҳои ҳарбӣ амалии варзиш дар муассисаи давлатии мададгори мудофиаи вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон мусобиқаи тирандозӣ баргузор гардид. гузориш дар ин хусус. муассисаи давлатии мададгори мудофиаи вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон мусобиқаи тирандозӣ аз силоҳи пневматикӣ ва ба қисмҳо ҷудо ва ҷамъ намудани силоҳи таълимии автомат Калашниковро байни омӯзгорони омодагии ибтидоии ҳарбӣ ва тарбияи ҷисмонии муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ноҳияҳои шаҳри Душанбе баргузор намуд.
дар маросими тантанавии оғози мусобиқа роҳбарияти муассисаи давлатии мададгори мудофиаи вазорати мудофиа таъкид намуданд ки ҳадафи баргузории мусобиқа омавият бахшидани намудҳои ҳарбӣ амалии варзиш байни омӯзгорони омодагии ибтидоии ҳарбӣ ва тарбияи ҷисмонии муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва баланд бардоштани малакаи касбии онҳо ба шумор меравад. доир намудани ин чорабиниҳо имкон медиҳад ки маҳорати омӯзгорони омодагии ибтидоии ҳарбӣ ва тарбияи ҷисмонӣ ки дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ба ҷавонон таълими ҳарбӣ ва варзишӣ медиҳанд боло рафта сифати омодасозии сарбозони ояндаи ватан беҳтар гардад. боиси қаноатмандӣ аст ки имрӯз дар пойтахт раванди тарбияи ҳарбӣ ва тандурустӣ омода намудани ҷавонони синни тодаватӣ ва даъватӣ барои хизмат дар сафҳои қувваҳои мусаллаҳи мамлакат рушди намудҳои ҳарбӣ техникӣ варзиш ҷавобгӯ ба талаботи замон бомаром ва умедбахш ҷараён дорад. зеро ҳамаи тадбиру иқдомҳо дар самти пешбури тарбияи ҳарбӣ ватанпарастӣ ва рушди намудҳои ҳарбӣ амалии варзиш таҳкими ваҳдати миллӣ суботу амният ва дар маҷмӯъ ба мустаҳкам намудани иқтидори мудофиавии мамлакат нигаронида шудааст. дар раванди ба роҳ мондани тарбияи ҳарбӣ ва тандурустӣ дар пойтахт омӯзгорони омодагии ибтидоии ҳарбӣ ва тарбияи ҷисмонии муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ саҳми намоён доранд. изҳори омодагӣ карда шуд ки муассисаи давлатии мададгори мудофиаи вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон тайёр аст ки бо омӯзгорони омодагии ибтидоии ҳарбӣ ва тарбияи ҷисмонии муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии шаҳри Душанбе дар самти гузарондани чорабиниҳои ҳарбӣ варзишӣ ва омода намудани ҷавонону наврасон ба хизмати ҳарбӣ ҳамкории доимӣ ва пурсамар дошта бошад. дар ҷанбаси мусобиқа аз ҷониби масъулони муассисаи давлатии мададгори мудофиаи вазорати мудофиа ғолибон бо дипломи пирӯзӣ ва медал иштирокчиёни фаъол бошанд бо ифтихорномаҳо қадрдонӣ карда шуданд. бинандагони гиромӣ, нашри навбатӣ барномаи тиллоти ахбор хотима меёбад. саломат бошед.